телефони арзон ҳаст, не ки зур нест. Телефони зур ҳаст, не ки арзон нест. Лек мо барои шумо телефоне овардем ки телефон ҳам арзон аст, ҳам телефони зур аст. 75% тон дар нархаш розӣ мешавем. Телефон ҳама хубиш дар чия ки телефони буҷетни дар дохили комплект телефон защитная плёнка, чихоли сиёҳ, блоки 45 ватта ва кабели оригинал ай компанияи Redmi мешавад. Redmi Note 14 Pro дисплеи телефон AMOLED 120 Гц телефон кор мекунад. Процессори телефон Mediatek Helio G100 Ultra мешавад ки камераи основной телефон 200 мегапиксел мешавад. 8 ва 2 мегапиксел дополнительная камера дорад. Телефон селфи камераш 32 мегапиксел, батареяи телефон боша 5500 мАч мешавад ки аз ҷиҳати батареяш ягон танқисӣ намекашем. Памяти телефон мешавад 8 ба 156, 12 ба 156 ва 12 ба 512 гаш мешавад. Памяти 8 ба 156 телефон нархи дар магазини Realphone 20490 рубл. Агар ай дигар памятиҳои телефонро бохабар шидан хоҳед, телеграм-канали Realphone Москваро пайгирӣ мекунед ва ай ҳамаи аксиёву нархҳои телефонҳо бохабар хоҳем шуд. Ҳамаи моделҳои нави телефонҳо дар магазини Realphone мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран барои муроҷиат. Доставка ба тамоми шаҳр областҳои Россия, ҳама шаҳр ноҳияи Тоҷикистон, дохили Москвада бошед, то пеши метротона доставка хоҳем кард.